Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имрӯз рӯзи 15 декабр турнири ACA182 баргузор мегардад, ки дар он се варзгари тоҷик Осимхон, Рахмон, Анис, Якубов ва Фаридун Одилов баромад мекунанд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, аллакай имрӯз, яъне рӯзи 15 декабр турнири ACA182 баргузор мегардад, ки дар он мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст, чунки дар ин турнир се варзгари тоҷик баромад мекунанд. Якум муҳорибаи тоҷик муҳорибаи Осимхон Рахмон ном мешавад, ки муҳорибаи ӯ дар карди пешакӣ мегузарад ва дуюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Ана рақиби ӯ бошад варзгари бразилӣ Чарлз Энрике мешавад ва муҳорибаи онҳо дар вазни 61 килограмм мегузарад. Хотиррасон мекунем, ки Чарлз Энрике соли 2021 Азам Ғафуровро шикаст дода буд. Барои ҳамин Осимхон қасди бародари тоҷикашро гирифта метавонад. Дуюм муҳорибаи тоҷикон бошад ин муҳорибаи принсипиалӣ дар вазни 57 килограмм байни ҷангвари ҷавон ва дурахшони тоҷик Анис Якубов ва варзигари арманӣ Вартан Асатрян хоҳад шуд. Муҳорибаи онҳо сеюм муҳорибаи асосии турнир мешавад ва дар вазни 57 килограмм мегузарад. Бояд қайд кард, ки ғолиби ин муҳориба яке аз довталабон барои камарбанди чемпион Қурбан Гаджиев шуда метавонад. Сеюм муҳорибаи тоҷикон муҳорибаи асосии турнири ACA182 финали гран-при вазни 93 килограмми ACA байни варзигари тоҷик Фаридун Одилов ва варзигари чечен Адлан Ибрагимов хоҳад шуд. Ғолиби ин муҳориба соҳиби $200,000, соҳиби ду камарбанди чемпионӣ ва камарбанди гран-при мешавад ва бешубҳа гуфта мешавад, ки ин муҳорибаи муҳимтарин барои ҳар дуи ҷанговар хоҳад шуд. Турнир имрӯз аз соати 16:45 ба вақти Москва ва 18:45 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 19:35 ба вақти Москва ва 21:35 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун дӯстон мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Якум вариант ин саҳифаи расмии ACA, онҳо бепул пахши мустақими ин турнирро нишон медиҳанд. Варианти дуюм бошад телеканали Матч ТВ. Ана сеюм вариант бошад ин телеграм-канали мо Паҳлавон TJ. Мо дар телеграм-канали худ ҳамаи силкаҳои даркориро, силкаи саҳифаи ACA, силкаи Матч ТВ-ро мегузорем, ки шумо танҳо ба он зер карда турнирро бепул тамошо карда метавонед. Дар телеграм-канали мо зиёда аз 100,000 одам обуна шудааст. Шумо низ даромада обуна шавед. Силкаи телеграм-канали мо дар якум комментария закрепид шуда. Ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария ҳамин навор ба варзгарони тоҷик Осимхон, Анис ва Фаридун дастгирии худро нишон медиҳем. Мо бошад бо шумо дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.